дар барномаи гузаштаи дунёи меҳр мо дар бораи умедҷон маълумот дода будем. ӯ 13 сол дошта ҳодисае ки ҳанӯз дар овони 8 моҳагиаш бо ӯ рух дод, ӯро ошуфтаи дарду ғам кардааст. дар овони кӯдагӣ пойҳояш сӯхтаасту 13 сол мешавад ки аз пӯи равон мондааст. бинобар маълумоти табибон барои сиҳатёбӣ ӯ мебояд якчанд амалиёти ҷарроҳӣ гузаронида шавад. оилаи онҳо бинобар шароити номусоиди зиндагӣ имкони пардохти ҷарроҳиро надоранд. аз ин рӯ ба ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр муроҷиат намуда буданд. ташкилоти дунёи меҳр муроҷиат намудам. манавии муроҷиати маро қабул карданд. мана фарзанди ман дубор ҷарроҳӣ шуд. мана ҳолаташ имрӯз беҳтар аст ва када бо мана 4 бори дигар марҳилаи ҷарроҳӣ дар пеш истодааст. ман мехоҳам ки ҳамин бачи ман ким ки мана ёрдам кардагӣ бошад, ёру дӯсто, мана ҳаққу ҳамсояҳо, хешу таворо, мана аташкилот ва кадан мана бо роҳбари муҳайё хонтошматова имрӯз дастгирӣ кардам. моя раҳматҳои каломам, миннатдори худро ба ҳамаиҳо, ба ҳамаи шумоён мерасонам. пас аз пахши барнома хушбахтона маблағи зарурӣ барои гузарондани амалиёти ҷарроҳии умедҷон бо дастгирии ҳар яки шумо бинандагони азиз ҷамъоварӣ шуд. 2 марҳилаи ҷарроҳӣ бо муваффақият паси сар гардид. тибқи иттилои табибон мебояд боз 4 марҳилаи дигари ҷарроҳӣ анҷом дода шавад. айни замон бошад умедҷону модараш аз беморхона рухсатӣ шуда дар хона қарор доранд. хушбахтона умедҷон аз дарди шадиди пой раҳоӣ ёфт. акнун мебояд барои роҳгардиаш мусоидат намоем. ҷамъоварии маблағ барои пурра ба охир расидани марҳилаи ҷарроҳии умедҷон идома дорад. ҳар яки шумо бинандагони азиз метавонед бо амали хайру савоби хеш барои сиҳатёбии умедҷон саҳм гузоред. малоҳату 4 фарзанди ноболиғаш соҳиби сарпаноҳ гардиданд. онҳо дар ҳавлие ки воқеъ дар ҷамоати ёваи ноҳияи бобоҷон ғафуров мебошад ҷойгир шуданд. ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр тасмим гирифт ки аз ҳисоби қуттияҳои хайриявӣ пурра хароҷоти моҳонаи иҷоравии малоҳатро пардохт намояд. ман ба гомба зиндагӣ мекардам. сайхун дуве фарзандом кади ҳамин зимистон азоб киштам. бачаҳо аз сабаби шароити вазбини ман саломатишон анча гум карданд. бачаҳо маҷбур дуруст кор карда наметавонанд, кам кам кор карда метавонанд. раҳмат миннатдорӣ мекунам. ба ман иҷора муҳайёҷон аз дунёи меҳр ба ман иҷора ёфта додагишон. ба ҳамеша худованд ҳамроҳашон бошанд. тани ҷонашон сеҳату саломат. аҳли корвандони ҳамин ташкилотам аллоҳ ҳамроҳашон бошанд, саломат бошанд. зе орзуе ки ҳама шаҳрванд дилашонандаҳаи худованди меҳрубон орзу умедашон барасонанд. малоҳату 4 фарзандаш 13 сол инҷониб бесарпаноҳ буданд. онҳо дар як вагончаи вайрона ки дар шаҳраки сайҳун ҷойгир аст зиндагӣ мекарданд. набудани обу ҷои хоб ва ҳам шароити сангини он вайрона ба саломатии малоҳату фарзандаш таъсир расонида буд. баъди огоҳ гардидан аз ҳолати онҳо нафарони зиёде ба кӯмакашон шитофтанд. давлат раҳматов сокини шаҳри хуҷанд мебошад. соли 2013 баъди баргаштан аз муҳоҷирати меҳнатӣ беморие пойбандаш гашту ниҳоятан ӯро аз пой афтонд. орзуву омоли ҷавонии давлат имрӯзҳо дар бистари беморӣ паси сар мешавад. соли 2013 россия ба кор мекардам. аз россия омадам
بعد عدسی آمدن پایهام در میکرد، دردش سخت شد. دکتر رو مراجعت کردم. دکتر دیاگنوز وای برآورد: کوکس آرتروز، тазобедренный сустав, остеопороз. دو کورس پاچک همون دیاگنوز موند که همه خیلی رنگین کردم. سانه بعد رنگین دکتر سانه گفت که وای کاری وزبین نکن، کاسل گیر، پاچکت وای نگروز کنه، اپیراسی کردن نکاروژه وایش سیوم شده است. چند بار دیچینی کردم، دیچینی وای همون تخت و پشتاکتی در میکرد. گریجه گفته دکترها گریجه دیچینی میکرد هر سال. هر روز گریجه گفته دیچینی کرد و دکترها نکی و گریجه نبوده است. همون دردش سخت شد، با از دیگه رفته و سپرومگر همون کورس بوده است. کورس برآمد. سانی همون دیچینی سر کردم و دارو نویس دیچینی سر کردم. دردش سخت شد. حرکت کورس ها با مشکل شد. بعد همون خود تخته یاق گیر گفتم نگرفته همون که گشتم. درد سخت شده، رفته پاچکا شخ شده اما در آمد. کار ناشایم شدم. سانه کار میکردم، بعد کار برآمدم مجبور. سانه همین بار دیچه اینی کرده باز شادوش میبرود، نغز میشد گفته حرکت کردم نشد. ягона такягоҳи давлат дар зиндагӣ модари 73 солааш мебошад. ғами якбора дар бистари беморӣ ҷой гирифтани писар падари давлатро ором намегузошт. ниҳоятан бо ин ғам ӯ ин дуньёро падруд гуфт. модараш ки бо ҳазорон орзу ӯро ба воя расонида буд, ҳоло аз аҳволи фарзандаш ашки ғам мерезад. ин оила ба дастгирии мову шумо бинандагони азиз ниёз доранд. من نمیخواد شد اکو حوض درداش نیست، اپیراسیون کنگویم نمیکند. اکو راست من باور کنید راست می استاتشته نمیتوند، فقط راست من سری و میشه استادو مثال ویش مانم اقلاتاش مانم راست استاده میخورد با عمد خامه رد. من نمی در سخت پاچک سخت شدگی درد نیست. اکو فقط من گردن من هم تو کنه میتوند گردنش وای گردنش هم شخ گردن من تو کنه مثال تو میشد اکنو تو میکند تو کنگوید نمیتوند کنه. давлат маъюби гурӯҳи якум мебошад. модараш низ нафақахӯр аст. модару писар танҳо бо нафақаашон зиндагӣ доранд. аз ин рӯ ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр тасмим гирифт бо дастгирии ҳар яки шумо бинандагони азиз ба ин оила кӯмак бирасонад. агар шумо низ барои амали хайру савоб бетараф набошед, пас имкон доред тариқи қуттиҳои хайриявии барнома ва ҳамёни мобилӣ ба ин оила дасти мадад дароз намоед.